Assalomu alaykum barodaroни aziz do'stoni giromi. Bisyor pursidan ki dagijo tomosha kunем футбола. Barodaroни aziz, hozirgina muxlisoi tojik hamma raftagi шумо ро ҳам бародарон лайк камунед, фаромӯш накунед. Дар комментарият дар якум комментария будуре дитта силкам дагем якум дием калаган ҳарчу ба ҳарфи кабутан да булаем во зер кне ростаки дар футбол мере. Бародарони азиз, худованд ҳамата нигаҳбон боша. Канали мо ро дастгирия фаромӯш накунед, лайк мунед. Иншоаллоҳ дуогӯ боша ки Тоҷикистон бибарад. Тоҷикистон ба пеш. Tojikiston va pesh. Tojikiston milliy terma jamoasi Osiyo Kubogining chorak finali bosqichida Iordaniya terma jamoasiga qarshi maydonga chiqadi. Mana shu muhim qarama-qarshilik ertaga 2-fevral O'zbekiston vaqti bilan soat 16:30 da start oladi. Mana shu bahs oldidan tojikistonlik qo'shnilarimizga, birodarlarimizga, qadrdonlarimizga chin qalbdan omad tilab qolaman. Olg'a Tojikiston terma jamoasi. Biz sizga ishonamiz. Siz uddalaysiz. Assalomu alaykum tomoshabinoni kanali G'aram Live. Shaxsoni ki дар Москва ва Московский област кор ва фаъолият доранд ва ҳуҷҷатҳояшон тамом шуданд ва хоҳиш гузаштани Гранд-Сии Қазоқистонро доранд, пас мо ба шумо ширкати ба боварии Акай Собирро тавсия медиҳем. Ин бародарон тӯли 7-8 солши дар ин ширкат фаъолият доранд. Бародар Собир шух ва чақчақӣ аст, шуморо дар роҳ зиқ шудан намегузорад. Ин бародарон шуморо аз метро котелни гирифта ба мошинҳои наву замонавӣ ба хости худованди меҳрубон ба граница бурда боз бар мегардонанд. Номерҳои ширкат дар рӯи экранҳои шумо